ҳамагӣ 315 000 сомонӣ нархи ин духонагаи фурӯшӣ, лекин минтақаи беҳтарин мебошад. Аз ин тараф бозор, ҳукумат, мактаб, дар ин ҷо боз як мактаби дигар дар наздаш Садиқ, аз ин тараф болотар масҷиду ва аз ин тараф бозори давлати Зафар. ассалому алайкум. Хонаи фурӯшии имрӯзамон дар ноҳияи Рӯдакӣ наздики бозори давлати Зафарда ҷойгир аст. Аз ин тараф худи бозор ва роҳ ба сӯи фабрика, аз ин тараф маркази ноҳияи Рӯдакӣ. Хонаи фурӯшимон дар ман ҳамин бинои истиқоматӣ ҷойгир аст. Бинои бардоштагиан сохтмон дар этапи фасад ва часпондани дарутреза қарор дорад. марҳамат дӯстони азиз, шахтаи лифт ба дасти чап мегардем. худи хонаи фурӯшӣ, ҳамаш бо ғишти пухта. дӯстони азиз, проекташро мефаҳмонем. аз ин тараф ҳаммом, ҳоҷатхона, ошхона ва аз ин тараф ду ҳуҷраи истиқоматӣ. ду хонага кардагиан бо масоҳати умумии 65 метри квадратӣ дар ҳафтум ошёнаи бинои навастройка. худи бино аз 9 ошёна иборат мебошад. тирезаҳои хона тарафи роҳи калонро нигоҳ мекунад. дӯстони азиз, дар наздикии хона якчандта мактаб, боғчаи кӯдакона, масҷид, бозорҳо ва дигар чизҳои даркорӣ қарор дорад. минтақаи бениҳоят хуб аст. дӯстони азиз, албатта ки бо барқ ва об таъмин мебошад. дарҳои овардагиан дӯстони азиз айни замон дарҳои часпонда ҳастанд. баъди часпондани дарҳо иҷозати ремонт мешавад. нархи хона 315 000 сомонӣ. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи каналмон занг зада пурсон шавед. ва агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед, ба рақамҳои барои реклама 907 1455 15 дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон. дӯстони азиз, хотиррасон мекунем ки дом тиҷаи канали худро дар телеграм дорад. ҳатман даромада обуна шавед. ссилкаашро дар комментария ва дар описанияи видео мемонем. ҳамаи хабарҳои нав, ҳамаи хонаҳои навро аввал мо дар телеграм мепартоем, баъд аз он дар дигар шабакаҳои иҷтимоӣ. барои ҳамин хеле ҳам хурсанд мешавем агар даромада обуна шавед. дӯстони азиз.